дар назди чойхонаи миллии шаҳри Ҳисор чорабинии дона доир гардид. дар чорабинӣ аз тарафи кишоварзони хоҷагоҳии хурдумиёна ярмаркаи фурӯши сабзавот ва ниёлҳои мевадиҳанда, ороишиву сояафкан, кӯчати гулҳо ва тухми зироатҳо ташкил карда шуд. Бояд гуфт ки дар ин ярмарка деҳқонони хоҷагоҳии ниёлпарвар ва ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Ҳисор зиёда аз 100 намуд ниёлҳои мевадиҳанда ва ороишӣ, наздик ба 50 намуд гулҳои рангорангро ба фурӯш бароварданд. Ярмаркаи фурӯши сабзавот, ниёлҳои мевадиҳанда, ороишиву сояафкан, кӯчати гулҳо ва тухми зироатҳо тибқи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор бо мақсади таъмин намудани сокинон, корхонаву ташкилот ва хоҷагоҳии хурдумиёна бо ниёлҳои мевадиҳанда ва гулҳои рангоранг доир гардид. дар ин чорабинӣ корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии ниёлпарварӣ, корхонаи фаръии давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ навъи тухми гулҳоро ба намоиш ва фурӯш гузоштанд. бояд гуфт ки қисми зиёди ниёлҳо аз хоҷагиҳои деҳқонии ватан, корхонаи воҳиди таълимии таҷрибавии Ҳисор, ҷамоати шаҳраки Ҳисор ба ин ярмарка оварда шуданд. ҳангоми суҳбат деҳқонон иброз намуданд ки онҳо имкон доранд шаҳру ноҳияҳои минтақаи Ҳисорро бо ниҳолҳои мевадиҳандаву ороишӣ, тухми зироатҳо ва гулҳои рангоранг таъмин намоянд. дар ярмаркаи имрӯза аз тарафи хоҷагиҳои деҳқонӣ ва кишоварзии ниҳолпарварӣ ва инчунин ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри Ҳисор зиёда аз 4000 ниҳолҳои ороишӣ, сояафкану мевадиҳанда ва ҳамешасабз пешкаши харидорон карда шудааст. ва инчунин дар ин рӯз аз тарафи хоҷагиҳои тухмипарвари кишоварзии шаҳри Ҳисор тухмҳои пахта, гандум, зағир, нахуд ва ин монанд тухмиҳо ба марази тамошо ва фурӯш гузошта шудааст. то ба 1 феврали соли 2019 дар ҳудуди шаҳри Ҳисор 6665 бех ниҳолҳои ороишӣ, сояафкану мевадиҳанда ба нақша гирифта шуда буд ки зиёда аз 7000 ниҳолони ороишӣ, сояафкану мевадиҳанда шинонида шудааст ки ин аз нақшаи дурнамо зиёд мебошад. кормандони корхонаву ташкилот, ҷамоату деҳот ва сокинони ин минтақаи кишвар аз ташкили чунин ярмарка қаноатманд буда ниёлҳои мевадиҳанда, ороишиву сояафкан, кӯчати гулҳо ва тухми зироатҳоро харидорӣ менамоянд. тибқи нақшаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор чунин ярмарка минбаъд низ гузаронида мешавад. ярмаркаи фурӯши ниёлҳои мевадиҳанда, ороишиву сояафкан, кӯчати гулҳо ва тухми зироатҳо дар шаҳри Ҳисор аз ҷониби ҳакамон баҳогузорӣ карда шуда, дар ҷанбас иштирокчиёни ин чорабинӣ бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои арзандаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор қадрдонӣ карда шуд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоъоти Навид.